Ассалому алайкум, бардора. Умедворам ҳама каса созан хубен. Видеои имрӯзаи мода Redmi 14C и телефон нав буромад. Уже поколения Redmi 14 буромадасе ва якин буромадагиш и 14C. Ҳозир ҳуй мекунем дар ин комплект ча мебинем чи ҳаст, чи нест. Так, дар бораи процессораш гап занем, дар бораи гапи чапи дарунаш. Так, оперативкашон 8, памяташон 128, 256 гигам дора, 688 дюйм размери экранша, 50 мегапиксел, камераи асосии ходи телефон будай, батарейкаш 5160 мач. Так, 8-ядерный процессор будай, мощный процессор. Ина намуди телефон ҳастай свети фиолетови, ҳастай свети сиёҳ ва и свети кабуд шумо дар наличида ҳаст. Дар ин комплект ҳозир мебинем чӣ дора ва тарзи кор карданша ҳатман мемонем, метавонем тамошо кунем. Так, дар инҷа ҳаста гап чав дар бораи ходи телефон ва прозрачни чихол барои телефона. Ва дар инҷа блоки сивсевата қатъи кабелаш. Дар даруни коробкаш ҳамин қадар гап чапай. Дар бораи ходи телефон маълумот метем. Пушташ пластмасс, барш ҳамни пластмасс. Ай и тараф кнопка паст баландкунак, кнопка киштанак, ай тарафи поён динамик, ҷои зарядник ва ай тараф ҷои симкарта ки дета симкарта мебарад. Ай боло бошад ҷои наушник. Ҳозир телефона ҳуй мекунем, гирён мекунем, кор кардани телефона мебинем. Номерое ки дар болои экран ҳаст, метавонед занг занед, любой намуди телефона заказ кунед. Доставка ҳама шаҳрҳои Россия дорем, Тоҷикистону ҳама шаҳрҳош доставка ҳастай. Ё ки телеграм канали мо дороем, нархҳои ҳама телефонҳоро метавонед симала бинед. Ва ҳозир телефона гирён мекунем, мебинем ки кор кардани телефон чӣ хел аст. Активатсия мекунем ва мебинем кор кардани телефон чӣ хел аст. Телефон ина гирён шид ва ҳозир мебинем дар бораи ходи телефон як настройкаш дорем. Бинем поколения 14 чӣ намуд шудаги. Так, как обычно настройкаш как дига Redmi. Так, Redmi 14C 128 гига. Дар бораи характеристикаи телефон гап задем. Экрани телефон чӣ хеле ки гуфтем калонай, метавонем смело мақсад ягон видео тамошо мекунем, ягон YouTube тамошо мекунем, смело любой намуд тамошо кардан гирем. Так, дар бораи камерааш ҳозир мебинем, ина камераи телефон. Ай сабаби ҳозир гирён кардем, активатсия соз шудаги нест. Барои ҳамо можат мечаспа ягон камера. Так, ина камераш ва камераи фронталниш боша. Камераи фронталниш. Метавонед фикротонро дар комментария нависен, тарзи кор кардани телефон чӣ хел аст ва нархшам қимат нест. Метавонед ки занг занед, заказ кунем ва шумода ҳатман дастрас мекунем. Я плюси дигаш медонед дар чия? Я плюси дигаш дар яке ки Рустор дора. Дар инҷа шумо метавонед дроен Сбербанк чи программае ки мақсад дар Play Market нест, айҷа метавонед скачат кунед. Вохияматон дар барори кор видеои имрӯзаи мо буд дар бораи Redmi 14C. Қатъи шумо Сайфулло Динаев, шаҳри Москва, магазини Гринфон. Саломатиён, эҳтиёт кунед.